Фаридун Одилов, размовари шинохтаи тоҷик баъди пирӯзӣ ва дарёфти камарбанди ташкилоти EFC 33 ба ватан баргашт. ӯро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе садҳо нафар ҳаводор, хешону наздикон ва мураббиёну варзишгарон истиқбол гирифтанд. хотиррасон мекунем ки шоми 9 феврал дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия мусобиқаи Eagle FC 33 доир шуд, ки дар набарди асосӣ Фаридун Одилов бо варзишгари рус Сергей Калинин қувва озмуд. рақобати размовари тоҷик Фаридун Одилов бо мизбони мусобиқа 4 раунд идома кард, ки дар натиҷа варзишгари тоҷик, ки бо тахаллуси терминатор маъруф аст, бо усули буғӣ кардан рақибашро дар ин набарди мушкил шикаст дода қаҳрамони ҷадиди ташкилоти EFC гардид. ин дуюмин дастоварди Фаридун Одилов аз ин ташкилоти варзишӣ маҳсуб мешавад. мо давлати худмонро маърифӣ мекунем. парчамбардори мо мехоҳем ки парчами байрақи худмонро дар тамоми дунё бардорем. На танҳо ман, ба фикрам ҳамаи спортсменҳое ки ҳастанд мехоҳанд ки байрақи тоҷикро дар тамоми дунё баланд бардоранд, ки мо аз қатори ҳавоиём ҳама вақт дар давлати худам мехоҳам ки тайёрӣ бинам барое ки ма парчамбардори давлати худмонем. худмонам беҳад устодони беҳтарин дорем, устодони бокс, устодони акай далер ҳастанд, устодони гӯштин акай забар, беҳад гӯштингирои волни бисёр сапернико дорем. ман мегӯм морам ягон камбудӣ надорем, камӣ надорем аз тамоми дигар давлатҳо. боиси ифтихор аст, ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар сафи чунин парчамбардорони меҳан хеле зиёд шудааст. бо ғалабаи онҳо муқаддасоти миллӣ, парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ ҳамеша парафшон мегардад.